театрҳо ё театр ё ин ки кино рӯз аз рӯз пешрафта шудааст. Бештар ҷолибтар аст бо пластика кор кардан. Масалан намоишҳое ки солҳои 70-80 ки асри гузашта аллакай барои мардум ҷолиб нест. Барои ҷолиб шудани намоишнома дар театрҳо ё ин ки дар гурӯҳи театрҳо бисёртар пластикаро дода шудем, ки яъне пластика кор кунад, яъне ҷисм кор кунад, яъне рӯҳ кор кунад. Бисёр намоишҳои мо мехоҳем намоишҳои пластикӣ монем, яъне ҳаракат зиёдтар бошад. این شکل تئاتری و این سیستم تئاتری که امروز در فضای تئاتری ما هست، استادای عزیز و مهربانی با اونجا کار میکنن، برای ما بعض نمایش‌ها و بعض کار و شکل اسلوب‌هایی که داشتن برای ما خوش نمی‌آمد و ما گفتیم که ما تئاتر دیگر می‌خواهیم، ما تئاتر نو می‌خواهیم. البته در پای دیوار، زیر دیوار اون استادا، در ستون اون استادا ما تکیه کرده می‌خواهیم اینا داشته باشیم. شما نمونه شدیدید که ما از این استادا زیاد می‌بریم، مصلحت‌ها می‌گیریم. یعنی در اونها تکیه کرده ما می‌خواهیم که تئاتر خودمون داشته باشیم. просто мехоҳем ки ҳамин муносибати ҷомеа нишон диҳем чӣ каре ки ҳаст. шояд як бор оинаи нишон диҳем ва ё гӯед ки да масалан дар ҳақиқат безеб будааст. ани мо театрҳои тамоми тоҷикистон ҳозир дурӯға нишон медиҳем. Дурӯғ. маҳсулоташон дурӯғ аст. маҳсулоташон. аксарияти театри тоҷикистон. мо мехоҳем дурӯғ нагӯем. Ё Раб, ту дилам фириштаи, ман чӣ кунам? Башму қасабам ту риштаи, ман чӣ кунам? ҳар неку баде ки аз ман ояд ба вуҷуд, ту бар сари ман навиштаи, ман чӣ кунам? баъзан вақтҳое буд ки гӯем мо воқеан ҳам расидем ба бумбасту 1-2 моҳ ё 3 моҳ корам накардем. Сабаб ҳам мушкилоти молӣ буд, мушкилоте ки мо ҷои тамрин надоштем ё ки хуб ҳадди ақал бачаҳои бо роҳгиро ё ки намедонам вақти тамрин бо об ё ки чой я чиз дигар таъмин карда наметавонем. Шояд ҳамин шавқу ишқ ба ҳамин кор моро зинда медорад, вале намедонам аз ким куҷое пайдо мешавад. охиртарин маблағам аз соҳаи журналистика ҷамъ меовардам, барои соҳаи театр сарф мекардам. бачаҳо дар клип машқ мекунанд, нақш меофаранд, сабт мекунанд клип, пулашона оварда барои ин театр сарф мекунанд. ба хотире ки ҳама аз ҳар куҷо пул меовад, пушти ин театр сарф мекунад ва ба хотире ки пушти ин театр идея меистад. яъне идея чист? як театри нав ба фазои театри тоҷик ворид кардан.